المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وسماء رفعها ووزاء الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وزنها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مريج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل أصحاب محمد İlahi amin. Başlayın ki Rabbi Kur'an kuşadır. Rahmet olun. Rehmet olun. İslam. Ağabeyim başım dar. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯз камтарам буд ма ба шумо мондум тиловати қуръон барое ки савобай ба ҳар яки мо гӯш кардана ба арвои ҳар яки мо гузаштагони мо савоби бисёр мераса. камтарам боша гуфтум гӯш кунен. ҳар чизое ки нодаркор бошад, нодаркори ҳамиха чизои исломӣ боша, хубтарай ҳами як сураи қуръонам гӯш кунем, чанд қад савоб мераса. дӯстони азиз, ози мо хона рафтестем, хонаи худам рафтестам. иҷода ма дар троллейбус ягон бор шиштагӣ набудам. рости гап автобусда мешитем, аммо гоҳ ягон ҷо зарур мебудам, хеле раҳи наздикда мерафтам. баъд дар троллейбус ози шиштем, холи буд, рунждам 4-5 кас буд. шабай соати ози иҷода 10 шабай шиштем ки ҳамқа вай салқина кондитсионерш мондагӣ ба центр меравада троллейбус. баъд гуфтум бема камтар сёмка кунам дар шаби бинен тарафҳои Сомонира, намҷа Сомонияи ҳозӣ
чиққа хушрӯ кардагиам. Бо ҳами шавда ҳами қа светои хушрӯ, гулои хушрӯ дора пешо шуда. Амхе гуфтам кам камакиам боша навор гирам. Як таъби дили ҳами ғарибора мах гуфтам шод кунам бинанд. Хеле шуд хелеш омадагӣ нестам ватан. хушрӯгӣ як ватани худмона гуфтам нишон диҳам, барое ки ҳар як кадом давлате ки равӣ наравӣ ки ватани худ дигарай, бо чени ватани худ намеброя ягон ҷо. ҳамин сабаб барои ҳамун дили ҳамаи шуморо шод кунам гуфта тамошо кунед. беҳтарин шудагия, як навоварӣ бисёр шудагия дар ватани худмон. худмам ки чанд қадар Ленобод будам, и центро иҷора ҳами меомадам 10 рӯз 20 рӯз местодам, то иҷоҳорам намерасидем ки тамошо карда сиёмка кунам. кам камаки ягон ҷо дар рӯзона бисёр сиёмка мекардам, мепарафтам. шавдам хмам нав хела буд надида будам, чиқа хушрӯ шудаем. ака ай пешина ваёра дигаргунӣ будагишо. инамҷа да парки рӯдакия беҳад фонтанои хушрӯ, ҳамхе даже вайфай дора, ҳамаи чӣ дора паркаш беҳад хушрӯа. инамҷа ҷои роҳи даромади ҳами паркай. бениҳоят як телефони ма уқа хушрӯ навор да нишон надодестай. ай пеш дидан бо вапше дигарай хушрӯгиша хали ба гуфтан намешавада. инам ха дӯстони азиз, ай ҳамаи шумо дӯстони азиз миннатдорум, подписчикои беҳтарин дорум ки ҳамха гапои нағз менависен, дастгиримон мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. то охири навор бо мо бошед дӯстони азиз. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, дар бораи ҳами чизо украшениё рафта ки ҳамхали украшенира муҳроҳоша муда нишон тиен, чӣ хали муҳро қатӣ мекунен. ман нишон додам як бор тарзи каданша ҳами украшенира ҳами бисёр клиентода маҳқул шудай, чиқа ручной ҳам дуцвета. ин ҳамхе ҳамилай дӯстони азиз нишон тиен гуфтан. ин ҳамхе ҳамилай я ҳамелаш 1.5 сомонай. ман ира ай садбарг харидам, я ҳамелша 2.5 сомон гирифтам. садбарда 2.5 сомонай, корвонда 1.5 сомонай. инҷа иёра ман ай садбарг гирифтам. инам ха ҳамелай я меканам нохе да пакет бини навозима зарча вай зарча не кабуча вай кадам ду цвета кадистам ха да пакет меканам мерезам аялавам хе чиндан мегирам. ина дӯстони азиз,
дӯстони азиз, барои подписчикои нав ки дар канали мо обуна шудагиянд, намедонанд ки мо аз кадом тарафем, ҳатто дар кадом шаҳрем. мо дар тоҷикистонем, дӯстони азиз, шаҳри Душанбе. дар ду ҷо зиндагӣ мекунам, ҳам тарафи 91 микрорайон, ҳам инами тарафҳои Жилмасивда. хонаи очам тарафи Жилмасивда. ҳози ма курпачаҳоро кашол кардам, хелаш ҳозиам небуд. курпачаҳо нами офтоби хушрӯ кам кам гуфтум ҳавошон бизана, бо хушрӯ дам кунанд. уҷада Зайнаба нишонтием гуфтум, ва ҳозир айтреза нигоҳ доштум ки Зайнаб намуҷа бозӣ дорад. Тамошо кунед, дар мобайни дом хонача бозӣ доранд. Кия дар ёдаш ҳаст ки дар кӯдакиёшонам хеле бозӣ мекарданд. инам ха пасудачаҳои пластмассӣ ҳозир биромадагия. У вақтш кам буди, халёам набуду. намуҷа дугонаҳош кати бозӣ дора, хонача бозӣ доранд. мада дархости ҳами дугонаҳои Зайнаб ки Зайнабу духтари калонем дар Ленободанд, дархост карданд ки ҳамха дар видеото нишон тему бинем дугонаомна ёд кардем. марам ҳамаи шуморо ёд кардам, ҳамсоёи ки мара влогома тамошо мекунанд. иншоалло ки ягон вақте ки шуд мерам, хабартон мегирам. амиҷа бозиҳои Зайнаба кам кам шӯхиёша гуфтум навор кунам. инам хе дар берун меги хонашонай такя када нигош кунед. такя када штай бозӣ дорам. пеши дувори худмонеста и пушти домона и ду дом наздикай. хай амҷа бозӣ мекунанд дугонаҳош айвуҷай нимош. намҷа штай бозӣ дора ҳардакшо. намха дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.